тамошобинони азиз, салом ТВ аст. Боз мегӯям саломонро ба ҳамаи шумоён ва ман ки бисёр гап мезанам гоҳ-гоҳ аз хотир баромад ки суханро ба шумо додам. баромад Ифтори Иқболшоҳ, сухан ба шумо. бале, албатта салом ба ҳамаи тамошобинон. ҳар ҳол ҳаракат кардам ки Зафарҷонш бо дасти маро набанде, леки Зафарҷон бисёр саросима дасти маро хебастанд. фақат бовари комил дорам ки ба умед ҳастем ки албатта ба ҳамаи мухлисон, ба ҳамаи тамошобинон маъқул бишад. умед алон дорем. акои Амреддин омода ҳастӣ? хуб, омода ҳастанд ва 5 дақиқа 10 калима хоҳиш мекардам ки муназзими воз садоро оҳиста оҳиста баланд бикунанд. ҳозир месанҷем, моро чӣ кал мешунавам? тасма умуман ягон чиз ман санҷида будам. дар кафа 5 дақиқа вақт, якум калима вақт рафт. картошка. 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 Картошка? Дуруст. Чикал фаҳмидам? Картошка. Падар арӯз. Падар арӯз. Падар арӯз. Падар арӯз. Баланд. Падар арӯз. Баландтар кун. Падар арӯз. Нафаҳмидам. Падар арӯз. Падар арӯз. Баланд. Падар. Ба. Не, па. Дар. Дар. Парашют. Па. Па. Дар. Са. Дар. За. Дар. Дигараш мегӯям. Вақт аст, оли, вақт аст. На оли рафт. Па. Ба. Пе. Па. Па. Дар. Са. Не, де. За. Де. Да. Дар. Пазар. Падар. Пазан. Падар. Пазад. Падар арӯз. Эвасини. Иваз кунед. Омоткор. Ободкор. Овоз кун. Ободкор. Обоз. Не, ободе. Omuz. Omuzgor. Не, ободкор. Omuz. Не, ободкор. Ovozxon. Обод. Oboz. De. Oboz. Obodkor. Obodkor. Аҷоиб. Таълимгоҳ. Таълимгоҳ. Na. Не, та. Da. Та. Те. Таълимгоҳ. Talimgoh. Таълимгоҳ. Марҳамат. Марҳамат. Marhamat. Чорабинӣ. Чорабинӣ. Баволи, вақт аст тез шуда. Чорабинӣ. Чорабинӣ. Talib. Чорабинӣ. Нахамид. Naham. Вақт аст тез шудааст. Телевизион. Чорабинӣ. Вақт бачо. Чорабинӣ. Talib. Не. Че. Чорабинӣ. Chorabin. Chorabini. Аҷоиб. Варзишгар. Варзишгар. Vargişgar. Aynen vargişgar. Асабшинос. Асабшинос. Kamçı. Асабшинос. Argamçın boz. Asapşinos. Asap. Arap şinos. Se. Asap.
Асабшинос. Asabşinos. Asabşinos. ронанда. Ронанда. Ronande. Хушдоман. Jome. Не, хушдоман. Kuşdoman. аҷоиб 4 дақиқа ва 20 сония муназим ва садоро пахш мекунем. ина бинед аҷоиб ки хушдоман гӯи ҷома гуфтанд. хушдоман ҷома додагӣ буданд? Kuşdoman jome dodi budam. дар хотир нест асаби ман умуман бисёрам хуб чанд калимаро дарёфт карданд. инҷо картошка шуд, падарарӯз наёфтанд, падарарӯз наёфтанд, ободкор шуд, таълимгоҳ шуд, марҳамат шуд, чорабинӣ шуд, варзишгар шуд, асабшинос шуд, ронанда шуд, хушдоман шуд. Якта падарарӯз нашуд. Бисёр ҳам хуб 4 дақиқа 20 сония ин рекорди нав. бале чун якчанд саросима нашуд чунки 20 сония дигар буд ман бояд имконият медодам хатогӣ аз ман буд ҳеҷ гап не инро чӣ мегӯянд як тараф мекунем мебурем не шокам намебурем хуб Аҷоиб, аҷоиб. нуриддинов амриддин ихтиёри иқболшоҳ имрӯза меҳмонони олиқадри мо қисми якуми чун барнома бозӣ ба охир расид ва танҳо як калима монд барои дарёфт кардан ҳозир ҷойҳоро иваз мекунем лекин пеш аз ҷойҳоро иваз кардан ҳамин акои нуриддинов амриддин бо иҷозати шумо акои амриддин як таронаи бародарам мемонем аз Салом ТВ мегузорем аз он рӯзе рафти ту аз барам эйнофо камкам тамошо гӯш мекунем ихтиёр иқболшоҳ маҳз барои шумо аз Салом ТВ аз барнома як ба як месарояд бо мо бошед зеро ки мо шуморо дӯст медорем як ба як бо шумо ҳастем